Ассалому алейкум, подписчикои меҳрубон. Кани ман бинам и эфири мо кор мекуна, и дуюм эфирай. Ягом кас будро, ягом чӣ бинависа, штоби хеле живой шава эфир. Вақте ки шуморо ман намефаҳмам, фикри ақидоатона намехонам, безеб бидай. Безеб ихе. Кани буро ягом кас, кани ту дуро ягом чӣ навис? Эфир дуро ягом чӣ навис? Обязательно лайкои худтона бимонен. Иншоаллоҳ эфири мо як эфири фоидавар. Вот. Алейкум салом. Инай мо получилось, короче. Так, салом, апай Саидаҷон. Алейкум салом. Анаи дига гап. Анаи эфири мо бо живой. Вақте ки шумо менависен, ман бо қувват мегирам. Фарқ надорад чӣ менависен. Шумо бинам ки аудитория зинда ҳай. Як бори дига хидматшинос мекунам. Салом алейкум апау харо. Эфири мо аз Қазоқистон. Ва имрӯз меҳмони эфири мо Раҷабова Моҳира, апам 38 сола, соҳиби 3 фарзанд. Чӣ хел мо апау хоҳаро дукаса бизнес мона дар Фаберлик пешравӣ кардем. Чӣ хел мо дукаса бизнес кардем. Историяи успехаи апай Моҳира мешавад. Рақамҳои апай Моҳирам да главни эфир мондагиай. Кадоми мехоҳад қайси апай шинос шава, бинависа, ҳамкорӣ куна, метавона муроҷиат куна. Ва мо ҳама вақт аҳамият дагӣ боша, эфирои ма просто гапҳои хушку холӣ нест. Эфирои ма пурмазмун, бо маънӣ, фоидаовар шавад. Анами хел бигем ки саволу ҷавобҳои аниқу дақиқ шавад. То он рӯзе ки ана ҳамин занҳои мо бовар намекунанд, то ҳол фикр мекунанд Фаберлик ҳаромай, то ҳол мардои аҳамият доден. Я мардак ои дима видео кадай, пол нимара мемона, инаи видео кадай, инаи сайда ихе кадай, ухе кадай, Фаберлик да пулои ҳамара хурдай. То он рӯзе ки во айпаси ман мезананд, неки намедонанд ки бо ма бақувват мешам. Як комментария дига буд, ой эҳтиёт шуд, ту меги қапул кор мекунӣ, типат-пули ту ай куҷо ҳай. Апау харои азиз, тамошобинони азиз, ман ҳаққу ҳуқуқ дорам қонуну қоидавӣ ки эфир кунам, пулома нишон тиҳам, гап занам, барои ки ман официальни коргари Фаберликам. Пулои мо чисти доходай, чиста кор мекунем, чиста доходмон ҳамаш бигем тоза ҳай, тоза кор мекунем, налог меспорем. Мо ягон левий, правый, чорный хеле надорем. Барои ҳамин қайм биёен аввал камтарак салом алейка мехонем. Апаҷон чӣ ба дар ютуб видео мемонен, топ намерава, илтимос мегуфтен сабаб дар чӣ боша? Видеотон шавқовар боша, топ мерава. Нигоҳ кунед видеои ма баъзеош 1000 просмотр, 2000 просмотр дора, баъзеош якбора 150,000 мегирам. И зависит ай шумо ҳай. Даяр аҳамият ма даяр 3-4 видео мемонам. Тез видео ки рилс ки карден, шортс ки карден мешава. Апаҷон ёдтон кардем. Раҳмат, ман шуморо ёд кардам. Салом алейкум созин хубен апаҷон. Иншааллоҳ. Раҳмат. Ассалому алейкум апаҷон. Сатртона соз кунен, румолтон камтар каҷалла. Вот. Раҳмати, очень красивая. Манам намебинен. Ҳаматон да алейкум салом. Биёен апай мара даъват мекунем ба эфирмон. Аввал камтарак дар бораи апам гап мезанам. Апай марам бепул омадагиай. Компания Фаберлик да ӯ видеое ки ҳамон мардак ои дима кардагӣ буд. Ой мегӯям бепул меоӣ, ба заставид мекунӣ, мехарен. Не. Мо ҳеҷ кара на мо, на компания ҳақ надорем мо ягон каса заставид кунем, ягон кас бор бихара дар Фаберлик. Ҳамин маҳсулотҳое ки дар хона мо обычно ҳар рӯза бесар шуштан намешавад, белибос, ай хурданда мо бисёр либос мешӯем, ай хурданда мо бисёр ба тозагӣ, гигиена бештар бигем ки нигоҳ мекунем. Масалан рӯзаам бигирем, вақте ки мо рӯза дорем, мақсад посуда мешӯем, хона тоза мекунем,
чем ай хурдана дар тозагӣ аз худ бисёр мешавад. ҳамун маҳсулотҳое ки шумо барои тозагитон мегирен, шумо амро ай Faberlic гирифта бизнеси худтона оғоз мекунед. Иҷа шуморо ҳеҷ ка заставид намекуна, маҷбурам намекуна. ҳангоме ки шумо ай магазин мехарен, бо вақти буромадан да пул метиен, бо раҳмат гуфта мебурен. Ада Faberlic чихеле ки одамо да ни то омӯхта не. ҳамун мардаке ки видео кардай мара ба якумш худаш видеош бемаънияй, номи каналаш тамоман маънӣ надора, худаш да мардак монанд нест, ай занак ягон фарқият надора. баъзе занҳо миллион карат ай ӯ беҳу болоанд. ба чорумаш ҳақ надора мара видео кунам, оли ма кор дорум, ма камтара корума яъни ма кунам, ура ма да суд метиюм, судебни ӯ ҷавоб метиҳа. ҳақ надора ки ӯ мара мобайни блогерое ки ӯво да дига уровнян, ма да дига уровням, ӯво роҳи худшона доранд, ма роҳи худма. мақсад ӯво блогери ҳамин хе моделиян, ама блогери мақсад лични барои корум. ягон каса реклама намекунам, фақат Faberlic бизнеси худам қати гап мезанам. мара бироварда ҳар як видеои мара мемона, нигоҳ кунед ака худша мужре гирифта, бо мега ки дар охири видеош ки ҳамин хеле видео маъқултон бошад, типа шумо лайк моне бинависе, бо ма бикунам. ӯ да маъқул будай занакора видео мекардай, издеваться мекардай, мобайнша хандаҳора мемондай, ай ҳаму баҳра мегирифтай, худаш да ӯ роҳ пул кор кардесай, подписчик ҷамъ кардесай айри сурати видеои ма. а тамошобино ӯро намефаҳманд, ма блогерам ӯро мефаҳмам. ӯ айри ма пиар кардесай, ӯ айри махча нишон додесай, ӯ айри махча популярни кардесай, а тамошобино ира намефаҳманд. ӯ одам да 100 лет сайда қати Faberlic дар кор нест, лекин медона ки сайда популярняй, Faberlic популярняй. бизнесе ки уже занако роҳи пулкоркуниву ай азоб халос шудагиян, ҳами чиза кашида, худашда подписчик ҷамъ кардесай, бо ба ёд биёред ҳамун зане ки ҳами кора кардаги буд. барои ҳамиқа ма ягон чи наметарсам, ягон ҷои ҳазлшам нест, лекин ӯ мардака уже мо юристои компания додагием, қонуну қоидавӣ мебуроя ҷавоб мега. ана михала компания бесоҳиб нест, сайда бесоҳиб нест, иқа блогерое ки ҳастанд ӯ бесоҳиб нестанд. агар во аҳамият натиҳанд, ман ҳоли ҳеҷ када ҳаққу ҳуқуқ надодам ки сурати мара истифода бара, видеои мара истифода бара, ному фамилияи мара истифода бара, бироя видео кунад. дар бораи апам камтар маълумот метиҳем. апаи ма Раҷабова Моҳира, рақамҳои телефонаш дар главни эфир навистагиай, закрепленный элитный директорай, открытый национальный директори компания Faberlic. мо ҳардумон дар як рӯз регистратсия шудагием. ҳардумон якҷоя кор мекунем, командамон яктаҳай. бисёритон дар баромадои мара дидагиена, ман мегӯм дасти ростум апамай, ҳама вақт апам да бармай, куҷое бурам мо қати апам мерем, барое ки мо ҳами бизнеса ҳардумон оғоз кардем, ҳардумон ҳами звания партнёрӣ ай ҳардумон бигем хато намекунем. ҳама духтарои командаи ма якум бо апам шиносам, ба бо ма, барое ки апам да дирини группаҳай, ма да дирини соцсетиҳо. мо ҳам хе кор мекунем, ҳамаро сайда карда наметона. маям мегем ки зурум ба ҳама чиз намераса. ма видео мекунам, эфир мекунам, даъват мекунам ва мо командае дорем ки апам руководит мекунам ва мо якҷоя кор мекунем. апай ма дар тӯли 3.5 соли кориш дар ширкати Faberlic хонаи деэтажа сохт дар Тоҷикистон. дар Россия 4 хонага харид, шавҳараш да мошин харид, зиндагиша полнистю бигем дигаргун кард дар ширкати Faberlic. зиёда аз чанд ҳазор сомон мегирӣ? 20,000 сомон зиёд ойлик мегира. Ойликаш 20,000 сомон зиёда, бигем ки 200,000 рубл зиёда ойликаш. анака ҳаматон бурни аплодисменти меган ку бо қарсакҳои зебоотон. пешвоз мегирем Раҷабова Моҳира ва бо худаш суҳбат кунем, бо худаш гап занем. ман саволотона аиҷа хондан мегирем, додан мегирем ва да саволотон ҷавоб додан мегирад. бида ҷои ма бишӣ. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. апау хоҳарони меҳрубон, ҳамватанони азиз, сайда ҳама историяи мара гуфт ва фикрам ки ягон чиш дига намонда. ман дар компания Faberlic духтаро бепул омадагиам. бисёриҳо мегӯянд ки
انا فبرلیگدا دروغ های دیجا باید پلی کلان در کار دیجا مجبور میکنن ما به پول آمدگی دختران ما دیجا شرایط نداشتیم که برای خدمم زکاس کنم وقتی مرا سایده دکور دعوت کرد رجیستراسیون کرد گفتم من نمیتونم هدیه کور برآمده نمیتونم من نمیکنم من پول ندارم که دیجا زکاس کنم با فکر 225 سومون ما مثال یاردم میکنیم پیروی شک تا بگذار کار کن اگه من شرایط نداشتم که ما را بیارم در خدمت استفاده برم ما گرفته خونی خشتمان رفتگیم بعد همونجا سراز ایری کاتالوگ هم فروختگیم زکاس ما در مثال همسایه زنوی هیوارم ده هم کاتالوگ دستم کاتالوگ کتابی زکاس جمع کردگیم ما دا ای همون 225 سومون فایده موندگی ای 30 سومون زیاد بود باید نیسته ما دفترم هسته که ما می نویستم که ای کدام زکاس ما دا چند سوم فایده موندگی و باید ما ای زکاس ما قبول کنم ای زکاس موجب نرخورا دیده می نویستم که چند سنیگه ای زکاس ما دا فایده میمونه همه خیمت تورا برات کردگیم بعد ای فایده همو مثال چیزایی که ما همسایه خشت آورم دا مثال زکاس میکردم ما میوردم رویشون میکردم ای هوای ما در خانه خودم با خرید مثلا چیزای استفاده این بردگی ما میگرفتم شامپون ما دز دارند ما انا آینه هم خیلی چیزای خونه بعد مثلا در خودم استفاده بردن گرفتم تا برابراتی 225 سومانی ما دخترا دی 2000 سومان 3000 سومان شدگی بود مثال کلین بسیار داشتن خانه به خانه نمیگشتم یه بار خونه خشتمان رفتگی بودم همه خزانوی هیوارم همسایه را گفتگی بودن اومده همونجا دوری خونه خریدگی بودن بعدا خونه خودم که زکاس ما که جمع میکردم تلفن میکردم خونه خودم میفروختم تا وای زیاد خونم کلین دارم بعدا هوزی کلینسکی چت داریم ما قصد سایده کلینسکی چت من یک جایی زکاسم رو فقط اینترنت قصد روی میکنیم روسیه هم انا تاجیکستان هم همه جایی که مثال همی پونگ ویده چی داره فایبرلیگ ما زکاس رو روی میکنیم پرشه در کارتا میگذارم پاتید میکنیم زکاس میروان میگیرن همین خیلی مثال ولی ما پره میشه وقتی کمان در کار کرده اویلیگ میگیریم ای خونه نمیبریم دخترا مثال دا می خیلی کنفرانسی ها شوه خواهی یکم وخوری قطعی دیرکتر شوه که یکم وقت برای زکاسم را میسه وقت بچه ما روی میکنم دیگه خیلی یکم جو فروختن یکم جو گشتن خیلی ای خونه بیر نمیبریم همه بیزنس در دوری تلفن گروپ ها در دوری تلفن کلینت ها در دوری تلفن همه مثال خیلی که با کلینت ها ما مخرسان میکنیم که با دمو کلین بیارن همین خیلی کار میکنیم کار آسانه برای آدمی که دیگرو قطعی معامله کرده میتونه مثال دیگرو قطعی گپ زده دیگرو ده خوشرو فهمونده میتونه آدمایی هستن که زنهای هستن که نمیتونن همین چیزا فهمونده بسیار در همین اینستاگرام ما یوتیوب ده کار نمیکنم اینستاگرام قطعی کار میکنم انا اول زیاد اختراع نفسگی بود که شما دروغ میگین همسایه ما چند سالش کار میکنم هیچ چیز بانه نداره چی پول کار کردگی نیسته بعدا ما اونجا سوال دادیم که همسایه شما برای پیشرویش چی کار کرده جواب نداد وقتی آدم کار دمی بیه برای پیشرویش حرکت نمیکنه فقط مثال میخره میفروشه یا که میخره خودش استفاده میبره حرکت نداره و آدم پول کار کرده نمیتونه اساس کار در کمپانیا کلینت آوردنه مثال وقتی شما میخرین استفاده میبرین دیگران رو تفسیر میتین کلین میبرین در کمپانیا تگ اختون در رجیستراسیون میکنین و با فایده اختون کماند شما میشوه بعد قطعی کماند شما میتونین که پول کار کنین حاضر درسای امی بیزنس به حد بسیاره در اینستاگرام میفروشن انا نرخ ارزان قطعی نیست همه ممکن ارزانش 5000 سومان باشد تا 30000 تا 100000 سومان درسای بیزنس های میخرن بیزنسمنا مثال میخونن که بیزنسشون کلان کنن سیستمی داشته باشن که همون سیستم قطعی کماند ساخته کار کنن که در بیزنسشون یکم مثال دو زیو یکم وای نشود اتاک در کمپانی فابریک همین سیستم خودش ساختگیه که یکم کس حق یکم کس خورده نمیتونه یکم کس مثال یکم کس فریب کرده نمیتونه سیستم همش ساختگی تیاره که وقتی شما کلین آوردین قطعی مثال اما آدمی آورده که تون کار کردین اما آدم تون مثال پول کار کرد پیشروی کرد فایده آورد فایده دید بعد شما در کمپانی فایده شما را میتیه فقط شما مگزین خودتون حلش میکنین مثال همی چیزی که مگزینا میخرین فقط رسخود میکنین نه در شما سکیتکه نه پدرکه
шумо ҳамин чиза магазини худтон ариш карда компания Faberlic мехарен. баъда шумо фоида мебиёра компания, ҳам 20% скидка мекунан, уже дар ходи шумо дар зиндагитон 20% скидка. маҳсулоти качественяй, фирменяй шумо ҳамаша хонда метавонед ки мисол дар таркибаш чӣ дора, баъда куҷо истеҳсол шудагия. мо 2 бор заводи компания Faberlic ма даромадагиём. баъд дизвани элитный директор иҷоза дорем ки завод дорем мушо кунед чӣ компания истеҳсол мекуна маҳсулотша. бовар кунед ҳама ҷо тозая истеҳсолш ва дар оҷа мо ҳар як мо коргариҳо амҷада савол ҷавоб мекунем қатъиёшон. химикат бениҳоят камай дар маҳсулотҳои компания Faberlic. ин фоидаи шумо дар зиндагитоне ки шумо гипоаллергени маҳсулотҳо мегиред, 20% скидка ва бо сертификати ҳалол дора. баъдан бо компания шумо да падарка метиҳад. баъдан ки шумо дар компания клиент овардед, шумо да компания объёмная скидка ойлик метиҳад, ОС меган. баъдан ки командаи шумо калон шид, шумо уже қатъи команда кор кардест, ҳама як компания ҳамун системаи сохтагиш қатъи мебинад. баъдан шумо директор киштен, шумо да компания беғарз ай ойликотон бонус метиҳад. агар шумо 10 солам 20 солам ай магазин харид кунед, ҳамин чизои дар коритона, шумо да ҳеҷ вақт скидка, падарка, бонус, ойлик наметиҳад. ягон магазин не ки мехаред. бисёриҳо мегӯянд ки мо ҳамихи харидестем, ай компания фоидаш нест. маҳсулотҳои компания маҳсулоте несте ки шумо бихареден барин ягон ҷода партен. шумо просто магазини худтон ариш кардагин, барои хонаи худтон мехаред. не ки ай магазино 10 солам бихаред, намегӯем ки мо харидем ай магазино, медонем ки барои истифода барои худтон харидестем. ҳамин чизошна бисёри одамо, бисёри занҳое ки ай ҳудаи кор баромада наметавонад, ҳамун заказои худшона ҳам хеле вай мекунанд ки мисол лавҷа фақат заказ мекунӣ. мисол ҳастанд компаниҳое ки таъриф мекунанд. вақте уҷа мо анализ мекунем мебинем маҳсулоташ ба ҳамин ана одамое ки нав кор мебиёнд, одамое ки пул кор карда мехоҳанд, маҳсулоташ қиматае ва ӯ одамо наметавонанд дар уҷа тез пешрафта даданд. вақте ма омадам дар компания Faberlic маҳсулоти арзона дидум, ана мисол клиент ёфтум, фурӯхта тонистум, ман ба фоидаи ҳамин фоидаи таварабаротум рекламарам қатъи команда мехаридем. рекламаам зависитаи ҳамо блогер мекунад, зависитаи ҳамо видеое ки шумо тайёр мекунед. таргетам боша, мехози рекламаи инстаграм дар сар метиҳем, рекламаи плаки дар уҷа ягон блогер дар кор нестай. ҳамаш ҳамун инстаграм худаш мекунад, ҳамун ҳар рӯза пули рекламаша метиҳ, тамом рекламаи шумо рафтестай. ав уҷа клиентам мебиёд, шумо да мисол одамам мебиёд, команда месозед. ҳама кор тариқи интернетай. ва ҳамин дарсое ки ман гуфтум дар бораи бизнес, ман худам ай моҳи сентябр то моҳи декабр ҳамихали дарсҳоро хондум ва дар ҳамин дарсҳо ҳамин системае ки компания Faberlic сохтагияи мисол мо кор кардестем, ҳамин системаро да мо нишон доданд. нав и бизнесҳо, и системаҳо нав Тоҷикистон омадагияи одамо дар дигар мамлакатҳо хонда омада Тоҷикистонда ба пул ҳамин дарсҳоро фурӯхтестиянд ва мо ҳамин системаро хондем. системае ки компания Faberlic сохтагияй ва мумкин 10 сол пас ҳама бизнесҳо тариқи ҳамихали системаҳо телефон қатъи мешавад, онлайн интернет қатъи мешавад. ва имрӯза он савол додиянд ки апай сайдама кор кунам дар Faberlic чӣ хел одам ҷамъ мекунам? тариқи интернет, реклама, таргет. мисол бисёро хиёл мекунанд ки ман апай сайдаи ма меширмиш кор намекунам. мисол ма дар компания Faberlic пул метиҳа айрӯи меҳнати сайда. ин хеле нест духтаро. ҳар рӯза таргети ма дар инстаграм ҳастай. таргет платни реклама дар инстаграмай ки ҳар рӯза ай $5 то $10 мисол ай картаи ма снимат мекунад ё таргет дар дигаро пешниҳод мекунад. пешравии мара, маҳсулоти компания Faberlic бе ягон блогерӣ, бизнеса. ман бисёр просто як табай месозам, коллаж картинка месозам барои дар кор даъват кардан, барои бизнес сохтан, ҳаморо сар метиҳам. ҳамо қатъи мада мисол пешравӣ ҳаст. мисол ҳамаи корро карда метавонам. И таргет на танҳо дар компания Faberlic, ҳозир дар ҳама бизнес таргетае. ҳозир инстаграм медуред, кресла фурӯхтестиянд, таргет сар додагиянд барои креслашона фурӯхтан. медуред либос фурӯхтестиянд, таргет сар додагиянд. либосои детски фурӯхтестиянд, таргет сар додестиянд. торт пазо, торт пухтиянд, таргет сар додиянд ки тортшона бихаранд.
ки ва ё чанд қарасход кардагиям барои кресла харида дига мамлакат оварда, мисол ура ҳамин қарасходи калон карда оварда бо пули реклама дода тарги сар доданда чанд пул расход мешава, ё ки ҳамон либосҳои турецкие ки ё ки дубайские либосое ки тарги сар додагиям, ай ӯ мамлакат боро овардан ҳамаи вай расход дорад, не ки бо тарги сар додагиям. амадай ҳама чима тайёрай, бизнесу маҳсулот пункт-видечи ки бора мераван одамо мегиранд, ҳама ча компания амада системаш қад тайёр карда додагия, фақат вазифаи ман ҳамун таргета сар додан, рекламара сар додан ва команда сохтани одам, ай ҳамуҷа мебияд, реклама мебияд. мисол агар одамое ки бизнес мекунанд ко ина корвонда аренда метиҳанд ё ин ки на акоима магазин доранд 500-600 ҳазор рубл дар як моҳ аренда метиҳанд. шумо метонед ки дар ҳамин ҷои хона дар ҷои штагитон 600 ҳазор рубл аренда неву рӯзуш да $5 да таргет сартен ва ҳамаи маҳсулоти шуморо ҳамин техника интернет ба ҳама паҳн мекунад, ҳама да нишонаш метиҳад, ютуб ё як ҷое ки дурои ҳама маҳсулоти шуморо ҳамин интернет худаш реклама мекунад одамода ва ту метавонӣ савдо кунӣ. бисёри занҳои мо анами хел пешрафтагиянд. як демаш хафа наше, не ки ба мо як занак нақл кард ки бо Саида кор кардам, банкрот шудам, пули бисёрум сӯхт нависиянд. ба якмаш гуфтам ку дар Фаберлик мо қатъи кӯдакои беақл кор намекунем, ҳама занакои баақланд, мо ягон касмон ҳақ надорем ягон каса маҷбур кунем ки харид кунанд. як дуюмаш и гапи холия, и қадар тӯҳматое ки болои ма заданд, ҳатто бировардан ки ту шӯи фалон каса дузиди 4 кӯдака сағира кади. шумо да савол, шӯи ягон каса дузида мешава, ягон мардака рафта дузида мешава? то ҳамин хонаи занак як аз осақолӣ набиёя вай шӯ намекуна. ҳамин хел ҳастай тӯҳматҳои ногаҳонӣ барои чӣ мегӯянд? бисёр дуо мекунанд ку ягон кас дуо гирӣ мега худованд аз тӯҳмати ногаҳон нигаҳбонат бошад. ин тӯҳмати ногаҳон одама ҳатто мебара мекушад, лекин ман омӯхта шудагиам, барое ки ман медонам ки ӯ одам ягон доказательства надора, ягон бигем ки материале надора ки ман да ӯ бовар кунам, ё ки як кас да ӯ бовар кунад. чӣ корое ки накардан ай дастшон ҳеҷ наёмад. сеюмаш ӯ одаме ки мегӯяд ки ман банкрот шудам, пулом сӯхт, пули ҳеҷ ки дар Фаберлик намесӯзад, барое ки на ман на компания мо қарз наметиҳем. ҳангоме ки маҳсулоти арзона дидаю 10-20 коробка Фаберлика заказ мекунанд ки ҳол он ки ӯ маҳсулот дар хонашонай ба мегӯянд пуломон сӯхт, ягон пул намесӯзад. ягон кас дар ҳамин давру замона як сомон да як кас наметиҳад. пули одам бисӯзад, Саидаро хо ай куҷое набошад ки Саида ча нишон наметиҳад ки пулои одамо сӯхта истиянд. дар куҷое ки Саида набошад хонаи Саидаро меёя ки пулои ман сӯхт гуфта, барое ки вай ягон доказательство надорад. Саида ӯро маҷбур накард, ӯ худаш просто нафсша калон гирифт. Саида ай чӣ сар кардагия? Ай 380 рубл, мегем ки 30 сомон 35 сомон ойлик сар кардагия. бисёри одамо барои чӣ мисол мешаванд қарздор, мегем шудан банкрот шудем, айри хатогии худшон мешаванд. бисёр занҳоя регистратсия мекунем, мо дар группа пайваст мекунем, вақти обучениҳо мегзара уҷада ҳама ча мо мефаҳмонем, шабрӯз мо дар уҷа кор мекунем, аҳамият наметиҳанд, гӯш намекунанд, савол наметиҳанд, медуранд хаб карда мешинанд. баъдан медуранд ки мо аксияи скидкаҳоро эълон мекунем, медуранд мебинанд маҳсулот арзонае. ҳозир агар шампуни качественни фирмини буги ай магазини бренд будурӯи бихарӣ ай 50 сум ай 100 сум зиёдае, лекин дар компания Фаберлик медуранд ки маҳсулоти качественни, мисол химикатиш камай, уҷа ҳамаш отзивҳош нависагӣ мехонанд. 14 сомони чанд дирам сразу заказ мекунанд, 20-30 фикр намекунанд ки ӯро қадара чӣ кор мекунанд. хиёл мекунанд ки ё заказ кунанд уҷа ҳама ё мехарада. аввал одам бояд корро ёд бигирад, баъд клиент биёва, баъд заказ кунада. вақти одаме ки мехоҳад ки пул кор кунад. одамо занҳо бисёрш корро ёд намегиранд. корро ёд нагирифта закази бисёр мекунанд, хонашонда мебиёранд, баъд бисёр ҳамин ҳамсояи хеш таворошонда чӣ кор мекунанд? қарз метиҳанд. ва иш мегира, иш мегира, хабар мебиёрем метиҳем, баъд ҳамин хеш агар бо ҳамин хеш тавора мехелад ки пирси ки хай пулиам бори мара наметиҳи, қатъи ҷанг мешавад ки ягон гап мегӯяд ки хай мо нагрехтем, мо метиҳем, гирифта наметавона, ҷамъ кардан наметавона пулша. баъдан мегӯяд ки о Фаберлик мара қарздор карда. так хатоги худша. мисол фикр кунед ки одамо
барои духтур шидан 7 сол мехонанд. Агар мисол ҳами я вайда соле ки медуриянд донишгоҳ мумкин ки чанд ҳазор одам будураяд бухона духтуридан, не ки ҳамаи вай профессионали врач намешаванд, профессионали духтур намешаванд. мисол мумкин 50% шава, 50% дигаш дигар бо мешаванд вай зиндагӣ дигар вай мераванд профессионалиш мекунанд. ҳо духтури дар хондагиан не ки мебинӣ ки бизнесмен шудагиан, духтури дар хондагиан мебинӣ ки бо я вай дигара гирифтагиан профессияи дигара. атак дар компания фабрикам на ҳама одам муваффақ мешавад. ӯ одаме муваффақ мешавад ки корро ёд мегирад, бизнес кардана ёд мегирад. ҳама вақти шумо бизнес мегӯед, бояд шумо фурӯхтана ёд бигиред. мисол дар дигаро пешниҳод кардана, маълумоти пурра додана. тиҷорат яъне бизнесмен ин маъное надорад ки шумо мисол вақти як ҷо кор дуромадем, ӯ бизнес шида, шумо дуромадем барои худтон заказ карден, истифода бурден ва дигаро дар ҳамсояи хештарот на шумо гирифтан қарза, шумо бизнесмен мешавед. Не, бизнесмен ӯ одаме мешавад ки вақти як маҳсулотам мегира, дигар одаме мо одаме да ки мефурӯша маълумоти пурра метиҳад. мисол шумо як шампуна фурӯхтестен ина ҳамсоятонда, шумо бояд як намуд маълумот битиҳед ки ҳамон одам ҳамун шампуна бихара, шумо истифода бара ва ҳамун проблемаи ҳавай мӯи сараш рехтеста, шумо бояд як намуд шампун тавсия ки мӯи сари ҳавай арехтан манъ шавад. ва бояд шумо бигӯед ки ҳамун шампуна ҳамун одам бояд 1 моҳ истифода бара ё ки 6 моҳ истифода бара барои мӯи сараш рехтанаш манъ шавад. ва ҳамун одам бурд, истифода бурд, результатша дид, ё қати шумо кор мекунад ё ки постоянни клиенти шумо мешавад. вақти шумо ӯ одам проблемаш мисол мӯи сараш жирни боша ё ки мӯи сараш сухой боша ё ки мӯи сараш дигар проблема дошта боша, шумо дигар шампун фурӯшед, мисол маҳсулота неправилно фурӯшед, ҳамон одам бара ё мух мешавад ку вай хеле шампун бо мӯи сари вай рехтан мегирад. шумо ҳамун шампуне бояд ки вай ҳамун алафҳои қад тайёр шавад ки мӯи сари ҳавай рехтан манъ шавад. вақти вай проблемаш ҳал шид, шумо бизнесмен мешед. мисол ҳастанд магазине ки медурем ку шумо дар муомилаи хуб мекунад. вақти шумо мегӯед ки дар ма костюм дар кораем, чанд намуд костюма нишон метиҳанд, мегӯянд ки шумо дар чӣ хеле свет мезеба. ва мисол шумо мегӯед ки ма дар ҳамин свет мезеба, ҳамун свет дар шумо чанд намуд костюм мебиёранд, шумо мепӯшед, шумо дар маъқул мешавад. ҳамин муомилаи хуб қатӣ шумо ҳамин магазин як харида мебуред. ё ки агар шумо дуроед ягон магазине ки шуморо даже хушомадед нагӯянд ки шумо чӣ мехаред, шумо просто як нигоҳ мекунед, мегзаред меред. магазине ки ҳами ҳар як одаме ки магазин мекушояд ҳаракат мекунад ки ҳамун мисол шумо вақти магнит медоред ки пятёрочка, нигоҳ кунед ки ҳамун одамое ки дар ҳамун пятёрочкаи магнитанд либосошона бинед. аввал ҳамун ваёшон сар мекунанд, ваё уже хондагиянд, одамое ки хеле магазине кушондагиянд ки ҳамин ваёш либосои мепӯшидагишон ай пятёрочка либосош, мисол коргарошон нигоҳ кунед, кассиро одамое ки маҳсулот соз мекунанд либосшон дигая, ай магнит дигая. ҳамин шуморо бояд ҳамин хел бизнесмене шавед ки аз дигаро фоида биёред. вақти мебиёянд қати шумо кор кунӣ ва ё ки шумо вақти даъват мекунед, бояд ҳамин хел бифаҳмонед ки агар вай корам накунад, вай шуш иҷозат наметиҳад қати шумо кор кунӣ, ё ки хонаводагиёшон мегӯянд ки кор намекунед дар фабрик. тамом, шумо бояд клиент кунед, шумо бояд дар вай маҳсулота буфурӯшед. вақти ҳами одам дар фоида овардӣ, баъд метавонӣ ки бизнес калон кунӣ, метавонӣ ки даромади хуб кунӣ, бизнесмен шавӣ. ҳамин командаем ҳамин хела. вақти ай шумо маълумоти пурра гирифтан, ёд гирифтан, дар худшон фоида овардан, баъд шумо метавонед ки ай фоида бинед. бисёри одамон ҳамин аҳамият намедиҳанд. мебиёянд хиёл мекунанд ки имрӯз рекламаи саида дидан омадан кор, як ҳафта пас ранги саида миллионер мешаванд. инам хеле савол додиян. чаро занҳое ки қати шумо кор карда истоданд соҳиби пулу молу хона намешаванд? шумо бошед соҳиби мошину чанд хона шудед, ҳаққи онҳорам шумо гирифта истодаед. анадидед одам бисёр ҳамин хелан одамо мебиёянд имрӯз мебинанд реклама мебинанд, фақат мехоҳанд ки ранги саида шаванд, не ки фикр намекунанд ки саида барои ин рӯзо расидан. вақти кор омад 2 соат хо мерафтак, 2 соат
мо дикаса кор мекардем. Вақти Саида корро сар кардак, марам регистратсия кардак, ман аввал интернет қачи кор намекардам, хона ба хона корро мефаҳмондам. мо одамое ки ма мехаридан, ман ҳамвора корро мефаҳмондам, хонаҳошон рафта ки не хеле аксеше дафа бели биё махта регистратсия кунам, ту кор мекунӣ, хеле падарка мегирӣ. Вақти ман бисёр сарф мешида, баъд Саида гуфт ки биё қачи ма интернет қачи кор мекунем, ман реклама сар метиҳам, ту команда қачи кор мекунӣ, мефаҳмонӣ, регистратсия мекунӣ. мумкин мо дар як рӯз 100 одам фаҳмонда регистратсия мекардем, не ки ай ӯ 100 одам 5 кас қачи мо кор мекард, не ки мо 100 одама мефаҳмондем. ман соати ҳами саҳар ки хеста кӯдакон мактабу садик роӣ мекардам, ха вақт духтарам садик намерафт, то соати 2 шав 3 шава кор мекардам. саҳар мисол баъди соати 3 шав 2 шав ман хоб мерафтам, саҳар соати 7 интернети ма киштагиай, о чанда Саида занг мезад ки обычный занг зане моҳирара интернетша гирён куна. Ман уже кора сар мекарда, бо ман интернет ма гирён мекардем, мешитим рӯзоиш мешид ки мо гушна авқот нахӯрда кор мекардем. агар ҳар як одаме ки кор да мебиёд дафъа били корра ёд бигира, ҳамин вақти худша сарф куна, ай таҳти дил кор куна, мумкин Саидара гузашта рава ё ки мара гузашта рава, лекин намекунам. мехоҳам ранги Саида шидан, не ки ранги Саида кор намекунам. агар шумо рамис вақти кор омаден 2 соат хоравен ё ки 3 соат хоравен, кор кунен, метавонен ранги Саида шида. майли хай дар 24 соати вақти худтон шумо 5 соати вақтона дар бизнес сарф кунен, дар команда сохтан, дар маълумот гирифтани маҳсулоти компания 10,000 намуд маҳсулот дорад. агар шумо маълумот ай ҳами 30% ҳами маҳсулото маълумот гирен, дигаро да тавсия тиҳен, ҳам клиент ёвен, ҳам команда месозен, лекин намекунан. ва бисёраш чи хеле мебиён хай мебинам маҳсулотро ҳама чи ҳаст охида компания фабили. як хелиш даже заказ мекуна, пули заказа супорида маҳсулото овардаи хонаш, ва ман мегӯям апай моира и чи мера чикор кунам, я ман чихе истифода барам. вақти шумо пул метиҳен мехарен, шумо бояд будонен ки чӣ харидестен. пешаи харидан бояд шумо бихонен. саросимая имрӯз омадан саросимая хел мекунан ки ҳамон чиза харидане ё бизнес мекунан, гӯш намекунан, ойлик мегиран. хел мекунан ки просто заказ кардан ойлик мегиран. баъд ман вақти ӯ маҳсулоте ки ӯ харидагиай ман дароӣ мекунам, ман мехонам, мегӯям ки ҳамин чизата дар кора, ними чи харидагӣ, мега и дама дар кор неста. чӣ да харидӣ? пешаи харидан ту нагуфтӣ ки апай моира ҳамин чие ки ман мера бихарам, мисл ман хеле проблема дорам, ман мера бихарам, да фоида мекуна ё не? сароси мехоҳам ки сразу биёяну ҳамин хешаванд, не ки аввал занҳои меҳрубон кор омаден, корра ёд гирен. ёд гирен, бухонен, маълумот гирен ки дар иҷа чӣ кор кардан дар кора, чӣ хел пеш рафтан дар кора, баъдан корра сар кунед. директорҳои мо дар командамон қатъиями апам кор мекунем, дикаса директори ҳардумон 150 нафаранд. чӣ ба шумо соҳиби хонаву дар шидену мошин шидену ва ё нашиден, шумо савола хондам да. апа охарои азиз, тамошобинони меҳрубон, ма блогерро ма шумо да нишон метиҳам. ами ба наздикӣ я директормон айпули фаберлик бачаша зан дод, я духтар оташ да мошин харид, я духтари дига хонаша полни ремонт кард. зайнаб давлатова зайнаб ба медонен айпули фаберлик хона харид. ҳозир бо бигем ки чанд вайнои бонуси дига гирифтестай, боз вайнои нав гирифтестай. он шахсоне ки блогеран шумо да нишон метиҳанд, шумо ҳамвора мешиносед, ва он занҳое ки ва ёда мумкин нест видео кардан, ва ё тариқи таргет, реклама, ручной, комментария, группаҳо ҳамин хел кор мекунанд. шумо ва ёра намедонед, намешиносанд ки ва ё чанд қадарҳо фоида дагиянд. агар ки онҳорам шавҳарошон иҷозат битиҳанд, онҳорам райги ма блогерӣ кунанд, шояд дига ягон капел ки одамое намонанд ки бовар накунанд. то ҳозирам ки ман ҳозир мебарам мегӯям ки ман 1,5 миллион ойлик мегирам, барои баъзеҳо ва и Саида пули ҳамаро мегирад ва ё намегиранд, ҳамин хел фикр мекунанд. лекин то команда кор накунад, Саида ойлик намегирад. лекин то команда фоида набинам, Саида ойлик намегирад. то он занҳое ки дар ходои хычо нагиранд, ма да компания денежни вознаграждения мукофот пулӣ наметиҳа. аввал ваё мегиранд, баъд ман мегирам. аввал ӯво мегиранд, баъд ман мегирам. баъд
сразу маям директор шидагӣ нестам, ма сразу пул кор кардагӣ нестам, ма тӯли 3.5 сол шуд ки кор мекунам. Ма баъзи занҳои мо як аталу кор мекунанд, ойлик мепурсанд. охир ин бизнесе, барои бизнес аввал вақт ҷудо кардан дар кор, вақт мондан дар кор, ана баъд дальши кор кардан дар кор. ҳозир бениҳоят мардҳои зиёд менависандама ки апа безор шидем айми стройка, мо дам ами роҳи пулкоркирина нишон теохӣ, чӣ хел кардӣ, мо ҳам мехоҳем. Ва ҳозир дар командаи ма апай Гулруҷон, номи канали апай Гулру чия? Умри дубора. Номи каналаш Умри дубора ҳай, қати мардако кор кардистай. Ма худам кор намекунам қати мардако. Дар командаи ма танҳо занҳоанд. Ва аллакай ӯ мардҳое ки заношона иҷозат намедоданд, алҳамдулиллоҳ уже результатора дидан, уже пулора дидан, уже ойликора дидан, уже меҳнатора дидан. ҳозир бо комментария хондам ки ма даромадам фабрилиги осон набуда беҳад қинай. Дар назари одам осон нест. Ин фикр накунед ки Саида Ҳавоӣ ё ки солҳои аввале ки ман дар 1.5 сол ҳам результати калон нишон додум, мара одамо ба назар намегирифтанд, директорои регионо мара ба назар намегирифтанд. Ма апама мегуфтам ки вай фалония бин, айма чанд звания пастай, вая меҳмондорӣ доранд, даъват доранд. Мая ҳеҷ ка писанд намекунам, барои ки вай фикр карданд ки Саида ранги лотарея барин, лотареяи партнёрия бириду, дига ози бо дуруст пас меғалта, дига бе команда мемона, айда Саида ҳечи намебия, барои ки ва ё намедонистанд забони тоҷикира, ё рус буданд. Вақте ки Саида дидан 1 сол партнёр, 2 сол партнёр, 3 сол партнёр, уже 4 сол рафтестай ки партнёрай намеғалта, команда калон шудестай, ойликаш калон шуд. Ана баъд нигаҳ кунед, баъди 3.5 сол ана дига давлатҳо Саидара шинохтанд ки бесё ки Саида дар ҳақиқат кор мекардай. Ва имрӯз айшоти хучон барои ма билет мехаранд, ями гостиницаҳои зебо, мегӯям ки люкс, ин ба мевагию ба и тамоми чизҳову пояндозу шоколаду гуфти чизе ки падаркаҳо қати пешвоз мегиранд, ҳамаш айшоти хучон, лиш ки Саида буга ки чӣ хел кор мекунад Саида. Ва имрӯз ман 1 соат камтар зиёдтар баромад кардам, дар бораи историяи успехам гап задам. Ай чӣ ма сар кардам, вес зал гирья кард, вес зал. Дар ами Қазоқистон мо якум рӯз омадем, бегаҳ омадем, пагаш уже моро экскурсияи Алматӣ бурдан, кӯҳомон бурдан. Видеоша мондагием, бине кам-кам дар ютуб мондагием. Ва инстаграмда ма активнiem, метунед сторисҳои мара дар инстаграм тамошо кунед. Ма дар якум комментария ҳамин эфир закрепит мекунам, ҳамаи силкоҳома, дроен подписаться кунед, тамошо кунед. Ва мора 2 мошин будем, да 2 мошини одам будем, бо 2 лидери Тоҷикистон буданд, ҳарди мо қати апам дар як мошини як лидери, дар як мошини ами лидери Қазоқистон рафтем. Чанд сола гуфт узанакча? 60 сола. 67 67 сола? Не 60 сола. 67 сола рафтум, маълумаи бача ма 67 сола. Не, ҳамиза нагу 67 сола. 67 сола, нигоҳ кунед. 67 сола. Хе чин даҳа ки хушрӯакай, харобак, мошини Range Rover дора, нигоҳ кунед. Мошини Range Rover дора, 21 сол шуд кор мекард. 21 сол шуд мекард, дар Фабрили кор мекунам. Национальный директорай ана мега ҳар 3 моҳ пас қати команда мо отдих мерем. Нигоҳ кунед, аллакай 21 сол шуд кор кардагиай, уже дача, хона, мошин, ай ҳамаи чӣ таҳкурсиша мустаҳкам кардагиай. Уже ҳамаи орзуоша амалӣ кардагиай. ҳозир чиста хурда гаштаестай. Чиста мега ман мехна мегардам. 38 солагиш омада. Ай 38 солагиш компания омадагианам. Чени апай ма буда ки компания омада ки ма да чанд солагим, 29 солагим, 29 сола будам ма компания омадам. Ина ҳозир бигем ки уже тӯли 4 солае ки ма да компания кор мекунам, 3.5 сол шуд. Уже бигем ки таҳкурсим уже мустаҳкам шудагиам, уже хона дар дорум, дар қади кӯча нестам, уже бигем ки як хонаи дигам квартира шондагим да худ омадаестай, алҳамдулиллоҳ зиндагӣ нафсесто рафтаестай. Ай 38 солагиш омадай, ҳозир 67 сола ҳай, фақат мехра мегарда, роҳат зиндагӣ, уже команда мустаҳкам, ҳама кор кардестай, зиндагӣ во.
аммо бошем оҳ сайда биромад, сайдаи намечӣ биромад. То он рӯзе ки шумо худтон айма дур мекунед, ҳамун қадар орзуҳотон дар ақиб мемонад. Шумо бояд ки сайда ай Тоҷикистон номери як дар тамоми ҷаҳони Фаберлика дама бичаспен ки ман шуморо қатъи бигирам ба қувваттон кунам. Шумо худтон қатъи гапҳои безебтон баъзеҳот худтон айма дур мекунед. Да иҷа апау хоҳар, дугонагарӣ, чақчақи зиндагӣ, проблема гавзанак нест. Чиста мо кор мекунем. Да группаҳои мо запрещено оиди зиндагӣ гап задан, оиди шу гап задан, проблема гап задан, барое ки ягон кас бепроблема нест. Ягон кас нами бой дар хонааш гапу хабар ҳаст. Барои ҳамин мо чиста кор мекунем. Чиста кор мекунем. Зиндагии ма, оилики ма, ҳаёти ма барои баъзе мардакҳо афсонавӣ шидагиай. Афсонавӣ. Барои ҳамин уже ҳамин рӯз вақте ки мо дар агатсияни директора Қазоқистон қатъи чой хӯрдем, дар сари як миз бигем дар ресторан шидагӣ будем. Якташ гуфт ки ман ай Канада омадам. Нигоҳ кунед, рубиновый директор 57 сола, 21 сол шудаи дар компания кор мекунад. 21 сол. Рубиновый директор. Духтарша дар Канада дохил кардае, дар уҷа мехона. Мега ки ман вапше дар Канада будам, вапше 40 рӯз вапше дар Фаберлик биромадагӣ нестам, не ки оиликам омад. Барои ки ман командара аввал сохтум, меҳнат кардам. Дар 21 сол аллакай бигем ки зиндагӣ шона тенҷ кардагиянд. Баъзеи мо фақат ҳамин негатив, ҳақорат, дилсиёҳӣ, хафакунӣ, бевай сайда, бева намечӣ. Ба ин гуфтани шумо ман на бева мешам, на як чиз мешам, ё ки ё дуои шумо мара бигирад. Не. Уна худованди меҳрубон худ чайки бо дидестай ки сайда чӣ хел ҳамин пулро истифода бурдестай ва баракат додестай. Барои ҳамин қахтона дур накашен, ҳамватанони азиз. Шумо ман намегӯям ки айрӯи ман фахр кунед. Шумо шукр бигем. Ман худам беҳисоб шукр мекунам ба якумаш ман тоҷикам. Ба дуюмаш як тоҷике ки бе диплом, бе ягон саводи олӣ ба як компанияи бонуфузи 27 сола дар ҷои якум меиста. Инами қадар тоҷики дигара ай ақиби худам бурдестам. Чанд қадаре ки метонед, пака ман ёшум, қувват дорум, ман шуморо метонам ки ёрдамтон кунам, шумо пешравӣ кунед. Он занҳоед ки дар ҳақиқат кор кардан мехоҳед. аз занҳоед ки просто сайда ман регистратсия ки команда соз. Чӣ хел? Охи ту кор дуромадай, ман да чӣ хел команда месозам? Ман ту дар роҳи кора нишон метиҳам, ман ту дар роҳи бизнеса нишон метиҳам. Марҳамат, ту кор кун. Ман ту дар роҳи бизнеса нишон метиҳам ва ту кор кун, пешравӣ кун. Халос. барои ман ҷангай, бовар кунед. Сурат бигирем, просто тура мо биқапем, айта энергия бигирем. Ама дар пеши миллати худам ина ки ман мехоҳам занҳое ки зиндагии сахт доранд ёрдамшон кунам. роҳи кора нишоншон битиҳам. команда сохтанда дастгиришон кунам. Лекин 99% бояд ки шумо ҳаракатон зиёд бошад. барои ки сайда уже меҳнати хича кард, азоби хича кашид, 1 сол зиёд хов нарафт, командаи калон сохт. Аллакай азобша кашид. навбати шумо ки ай сайда шумо он чизе ки медона бигирена, шумо командаи худтона бисозен. саволора мехонем. раҳмати калон. салом алейкум сайда. мо дар Қазоқистон қарор дорем, дар шаҳри Алматӣ. бениҳоят занҳои зиёд моро даъват карданд хонаҳошон ки мо дар Алматӣ зиндагӣ мекунем, хонаҳои мо биёед. ҳазор раҳмати калон барои даъваттон. ҳазор раҳмат, миннатдорум. Лекин мо ами 4 рӯзе ки омадагием дар ихтиёри руководствоҳои компанияи анамин Қазоқистонем, Фаберлик Қазоқистон. Мо ягон шак период назад карда наметонем. чизе ки ҳамё буганд, мо дар ихтиёри ҳамёем, барои ки барои хизмати ҳамё омадагием. барои меҳмондорӣ тамоман вақти ҷудо, вақти отдельни надорем. якум рӯз экскурсия буд, дуюм рӯз конференсия имрӯз буд, пага бо конференсия, пагаи дига уже мо билет дорем обратно. апаҷон, бе команда сохтан намешава кор кардан дар ширкати Фаберлик? Моира ки ҷавоб дед.
не ягон бизнес мисол ягон бизнес бе команда намешавад. Агар хоҳем ки бизнес дошта бошем, бояд команда дошта бошем. фикр кунем ки шумо як магазина мекушоен, баъдан дар оҷа худтон ҳам кассир мешен, ҳам пол мешӯен, ҳам маҳсулота витрина мекунен, ҳам мисол савдогар мешен, консултант ҳам магазин барои пешниҳод кардани клиентон наметонен, ҳамаш шида наметонен. Барои ҳам шумо да команда дар кора. вақте шумо мехоҳем ки бизнес кунен, бояд дар компания клиент биёрен, командаи худтона созен. агар шумо гӯен ки не ман фақат харид мекунем, шумо фақат харидори ҳамун компания мешен. ман маҳсулота мехарен, истифода мебарен. хеле занҳоям беҳад бисёранд ки фақат барои худшона заказ мекунанд, истифода мебаранд, падаркаша мегиранд. лекин команда намесозанд, пул кор кардан намехоҳанд. насохте пул кор кардан наметонем. дар ҷа савол додиянд ки Шаҳноза Исаева, шукри худо беҳамид Трамп зиндагимон 100% навистиянд. мо ягон касаози дар ҷа сабаби эфир кардани мо намегем зиндагиҳои шумо бадаи шумо биёи кор кунем. худованд ягон тата якумаш бебахт накуна, бериск накуна, беазоб зиндагитон илоҳи нам то охира 100% бирава. лекин бисёри мо медонед чӣ хеле омӯхта шудагием. ҳамирӯза нони хӯрдан дорем, басаймона пагаҳ нон дар кор нест. ҳамихелида ой пули калон дар кор нест. ами 100 сомон басай, ами 1000 сомон ойлик мегирим, басай, шукр худо баракаша бития. ҳамихели қатъи омӯхта шудагем. алеки мо намедонем ки пагаҳ ба сари мо чӣ меояд. як ки меояд ки як касали вазбин шудем, ё ки як одами наздикмон ай дунё гузашт, ё ки як одами наздикмон ба як шикаст зад, ё ки худмон ба ягон касал задем. дар инҷа чӣ дар кора? Пули калон. ба чӣ кор мекунанд? блогеро збор ҷамъ куне, блогеро видео куне, збор ҷамъ куне, фалон кас касал шидай, фалон кас да пул ҷамъ кардан дар кор, фалон кас зиндагиш сахт шидай, пул ҷамъ кардан дар кор. мо мегем ки ба ҳамун проблема назадаву пули меҳнати худтон қатъи шумо проблемаотонро ҳал кунед. барое ки шумо хоҳен пирӣ ба давлат дошта бошен, ояндаи шумо дурахшон боша, фарзандаи шумо беҳтарин университету мактабояд тамом кунанд, барои ин пул кор кунанд дар кор. ами 100% гуфта шитан қатъи намешавад. рӯз то рӯз дидед чӣ хел продуксия қимат шеста. ин продукта баъди ҳамин соли нав чӣ хел қимат шид. дар Россия 10,000 рубл да харид мекунӣ, халдани кут пол мешавад. мутаассифона дар Тоҷикистон пур намешавад. ман худам рафтам дар ҳамин як тобистони зиндагим, як тобистоне ки 2 моҳ ман зиндагӣ кардам, зиёда ай 2 миллион ман расход кардам. анаму хеле ки ман мехӯрам мегардам дар Россия, ман дар Тоҷикистонам хе кардам. барое ки ман бухоҳам дар ватани худам 100% шикарда бихӯрам бигардам, ман бояд ки боз ҳам ойлик ман зиёдтар кунам. ягона орзуи ман ҳозир насавсем бигем рафта дар Тоҷикистон зиндагӣ карданай. ман мехоҳам ки дигар Россия набиём. ман мехоҳам дар Тоҷикистони бигем ки офтобии худам зиндагӣ кунам. лекин барои ин ман мехоҳам ки аввалаш чӣ хеле ки ман дар Россия мехӯрам мегардам, анаму хел бихӯрам бигардам. баъдиямаш фарзандои ман дар беҳтарин мактаб бихонанд. ва ман чӣ хеле ки дар Россия мошин дорам, дар Тоҷикистонам ам хел мошин бигирам. любое время дар куҷоям ки авария кардам, чӣ коре ки кардам, ман зурум бираса машинасоз кунам. куҷое ки меҳмонӣ бирам, ба дасти пур бирам. анами расходора фикр карда, худованд ки ҳозир қувват додай, ман команда калон кардистам, ман кор кардистам, меҳнат кардистам ки боз ҳам ояндаи худма ва фарзандома мустаҳкамтар кунам. ҳангоме ки ҳозир ман дар ҳамин тӯли 32 солагим бигем, дар ҳаёти 32 солагим соҳиби аллакай 2 хонаву як мошине ки нархи хона мешинад дорум. вақте ки фарзандои ман калон мешаванд, ҳозир бо ман материнский капиталшона расидагӣ нестам ки барои дохил шудани худшон дар кор шаванд. ман аллакай 10-15 соли ҳаёти фарзандома эконом кардагим. ҳозир ҳамин баъзе занҳои мо, мардҳои мо бисёртар, ҳозир занҳои тоҷик дар Россия кредит гирифтесиянд. кредит 30 сола ҳар моҳ 60,000 рубл месупоранд. 30 сол кредит 60,000 рубл ҳар моҳ месупоранд. нигоҳ кунед, ин як азоби холӣ. ҳозир хонае ки ман гирифтагим 30 соли фарзандои мара эконом мекунад. фарзандои ман вақт метонанд ёфта ки пуле ки кор мекунанд зиндагии беҳтарина ба сар баранд.
барои амиқа чӣ хеле ки гуфтум ку ҳамун занаке ки моро дар мошинаш бурд, мошинаш Range Rover 67 сола, уже бигем ки фақат барои худаш зиндагӣ дорад, ҳеҷ ҷода кор намекунад. Мега ҳар сол, ина апам шоҳидае, ман мошинма нав мекунам, мега ай салон ҳар сол мега ира мебарам, метим соли навша мегирам. Кида намефора, кида кадом занак да намефора, кадом мардак да намефора, ҳама да мефора. Лекин барои ин меҳнат кардан дар кор, ягона орзуҳои шумо ана ҳамин хел бизнесо кати, конечно осон нест команда сохтан, кор кардан, командара қапида, қати командара обучения додан осон нест, лекин то ҷон накани дар оянда роҳатча мебинӣ. Саволои шуморо мехонам. Так, салом алейкум, апай Моҳирабону ва Саидабону. Алейкум салом. Салом алейкум Саидаҷон, ман дар ширкати Фаберли кор мекунам. Чӣ совет метиҳен? Чӣ совет метиҳен Моҳира наистай? вақти шумо дар компания Фаберли кор мекунед, ҳаракат кинед ки ҳамун наставникҳое дори ҳамун одамое ки шуморо дар кор даъват кардагиян ё ки директорое ки дар ҳамун групп ҳастен, чӣ қадар саволтен пурсен, бухонед дар бораи маҳсулотҳои компания, чӣ фоида дорад, кадомаш мисол дар кадом ами асос витамино беҳад фоидаҳои нағз доранд. Бовар кунед духтаро, ман ҳамин сиёҳдонаро хӯрдам, ана ман очамда бисёр мегирифтам, баъдан ана бисёр ами одамое ки истифода бурдагиян отзив медоданд, мегуфтанд дар бораш. Ман худам истифода бурдагӣ набудам, лекин ман вақти худам истифода бурдам, результатша худам дидум, бо ҳамин хел бо боварим бо зиёдтар шида. Мара оператсия доштум, ба ҳамин парешкама, раги шикама чӣ хеле задагӣ буданд ки месӯхт, карахт буданд парешкам. гуфтанд 6 моҳ пас соз мешавад. 1 соли нагузаштиса соз нашида буд. ман ҳамин моҳи декабр ҳамин рӯғани сиёҳдонаи компания Фаберлика гуфтанд ҳамин рӯғана хича ё бихӯ. ман рӯғана чӣ хел рӯғани сиёҳдона хӯрданаш қина қошуқати. ва ман гуфтам ҳамин компания Фаберлик мегирам мехӯрам, истифода бурдам. бовар кунед ҳамун сӯхта нест рега. Шаво ман дар ҳамун сӯхтаи парешкам бедор мешидам. Мегуфтем и 6 моҳ гуфтан, и 1 сол шудеса, и ман ба фикрам ба ҳамин дард мегуфтам мемирам. Неки анами рӯғани сиёҳдонаи компания Фаберлика ман ина моҳи декабр анами якним ҳафта пес тамом шидам рӯғани ман. гӯё ки 1 моҳ зиёд ман ҳамро истифода бурдам, саҳарро дар шиками холидатам мехӯрдам, баъдан завтрак мекардам. ҳозир ягон ҷои шикамам дард намекунад духтаро. имино дар бораи ами витамино, бадо, кремо, шампуно маълумот гирен. маълумоти хуб ки худтон гирифтен, хонден, истифода бурден, команда қати кор кунен. шумо нагӯен ки ҳозир ман команда надорам, 3-4 одам дорам. дар командаи мо директормон муяссар 3-4 одам қати группа сохтагие кор кардагие. группа қати ҳозир залатои директорай, дар командаш 3 та директор дорад. ҳамо одами будагӣ командаи ҳаста тактон одам кор кунен қатиёшан, маълумот битиен, фаҳмонен дар бораи бизнес, дар бораи маҳсулот, дар бораи пешравӣ ва шумо пешрафта метонед худтона. баъзе ки ва ё ай шумо ёд мегиранд, пешравӣ мекунанд. баъдан одамое ки мегӯянд ки ҳамин кори Фаберлик дар мо дар кор нестай, якумиш ки вақти шумо зиндагитон тенҷ боша, дар кор набоша, тамошо накунед, ягон гапам гап назанед. барои чӣ ки ҳар як инсон мисол раи худша дорад, пешравии худша дорад ва мисол даходи зиндагии худша дорад. вақти шумо дар ҳамун дахотон розӣ меоед ки шавҳартон намемонад, мегӯям ку ба иззати нафси як каси дигар нарас, рӯчи нанависен, дар кор нестай. ва баъдан ҳамин одамое ки ҳамин хеле гапҳои сахт гап мезананд, мумкин ай бекоришона. барои чӣ ки ман бисёр видеоҳо тамошо мекунам дар Инстаграм, бисёр блогерҳоро тамошо мекунам, не ки вақти як комментария навистанда вақт намеовам, ё ки ягон комментария бад навистанда дилам намешавад ки ман ҳамон одама ранҷонем ки комментария бад нависам. агар 100 ваям мисол видеош безеб боша ё ки гапош безеб боша, ман хафа намекунам, ба иззати нафси вай намерасам, кордор нестам. ва шуморо метонем просто ба иззати нафси як каси дигар нарасен. неки статистикае ки дар соҳаи бизнеста метиҳанд, мисол метиҳанд дар ҳамо талабаҳо, одамое ки курса мехаранд,
яки агар даромади шумо дар имсол мисол 3000 сомон ёки 5000 сомон ёки 10000 сомон бошад, даромади шумо як моҳа даромади шумо, соли дига бояд як баробар зиёд кунед даромадтона. Имсол мисол шавҳари шумо 5000 сомон ойлик мегирад, бояд соли дига 10000 сомон ойлик гирад. Барои чӣ ки нархи исола ба нархи соли дига тоғирӣ намегирад. Ҳар сол мисол замона пешрафт истай, ҳар сол нархҳо алиш мешаванд ва бояд мо ҳар сол ҳами доходи зиндагимонам ойликмонам бояд зиёд кунем. барои мисол аммо зиндагимона ранги пештарон пеш бурдан. ҳеҷ вақт фикр накунед ки имрӯз шумо доходтон зурай, ошӯи шумо хушло ойлик мегирад, ки шумо ойлик шумо нағзай, соли дигаам ҳамин доходи шумо мисол продуктаи тонда мераса, хӯрдану пӯшидани кӯдакода мераса. Буд солҳои пеш ки мо як сумкара, як сумки мактабира ман мегирифтам, хоҳарон мегирифтанд, чанд сол истифода мебурдем. ҳозир хе нестай. ҳозир як сумка мехарӣ, 2 моҳ кӯдак мебара, ҳамин кӯдаки синфи 6 боло уже китобошонам бисёре. хай вақтое ки мо мехондем китоб набуд, як китоба чанд талаба мехондак, китобомонам ки кам буд, сумкаомон намедарид. ҳозир бовар кунед дар як сол 3-4 сумка мехарид талабада, медаронанд ва медӯзи бо медарад, духта намешад даже. барои ҳам қа ҳаракат кунем ки имрӯз мисол коре сар кунем ки дар қавати шавҳаротон бошед ва ихтон даромад дошта бошед, ки барои мисол мегӯянд ки пасандоз, ҳама вақт бояд пасандоз дошта бошед барои ояндаи ихтон, барои ояндаи фарзандотон, ки оянда азоб накашанд, на хитон, на фарзандотон. ҳамин одама стресс ба ҳама касал мебарад, ҳамин проблемаи зиндагӣ, стресс, ягон хабари нохуш. ҳама вақт шумо пасандоз дошта бошед, дар стресс намеғалтед. хай худованд ишка дар стресс нағалта, ине ки мешава ҳолатое ки одам стресста меғалта ва бисёри проблемаҳора хо дар духтарам боша, хо дар дигар ҷоям боша, пул ҳал мекунад. вақти пасандоз дошта бошед, азоб намекашед дар зиндагӣ. анамихи апа ухарои азиз, эфири морам ба охир расид. иншоллоҳи раҳмон пагоҳ дар инстаграм эфир мекунем. пагоҳ касоне ки саволҳошон мондагӣ боша метавонанд инстаграм биёянд ва ҳамон зане ки гуфт ки мо зиндагимон бетра мегузара, мо бо навистае ки мо ай кӯдакимон хӯрда сер омадагем, луқмаи калон хӯрдагем. аммо одамое ки ай кӯдакишон дар иҳотаи бигем ки шароити хуби падару модар калон мешаванд, пагаҳ да ҳеҷ бовар намекунанд ва ё кор намекунанд ва ё бимрам агар сайда 10 соли дигаам эфир кунам ва ами духта кор намекунад, барое ки дар зиндагӣ азоб кашидагӣ нест, бепулира дидагӣ нест. агар ки дар зиндагӣ камтарак мушкилӣ пайдо шава, паникара мебардорад дар осмони ҳафт. дар кори мо ҳамун занҳои сабру тоқат мекунанд, кор мекунанд ки ваё азоби зиндагиро дидагианд ва ё дар ҳақиқат пул дар кор. ӯ одаме ки дар зиндагӣ азоб кашидагӣ нест, пули падар модара хӯрда омадагӣ, дар ҳози пули шавҳара хӯрда катаи када мегарда дар эфиро беҳуда гапои беҳуда нависта, ӯ дар ояндаам кор намекунад. ӯро ҳазор бигем ки бифаҳмоням, барое ки вай надидай азоба, вай фақат пули тайёра дидагия. ҳангоми ки ту пули тайёра мебинӣ, ҳар рӯз чизи тайёра мебинӣ, ту ки ҷо кор мекунӣ? Ту дар кор кардан боварам надорӣ. ӯ одаме ба қадри пул мераса ки ҳамун пула кор кардагия. ана ҳамин хел мо ҳама вақт барои ҳамаи шумо пешравӣ хоҳонем, барои ҳамаи шумо беҳтарин зиндагиҳоро хоҳонем. худованд на занҳора, на мардҳора ягонташа бебахт накунад. худованд ҳамаи шуморо дар паноҳи исмати худаш нигаҳбон боша. ҳар касонет ки бизнесҳои худтона новобаста дар фабрик, дар кадом соҳае ки набоша сар кардагиед, ҳаматона занҳои муваффақ бигардонад. ҳаматона бигем ки занҳои бақувват бигардонад. барои кор кардан ҳамроҳии ман шумо метонед ба рақамҳои апам ё ин ки ба рақамҳои ман муроҷиат кунед. мо шумо дар роҳи кора меомӯзонем, лекин кор осон нест. самое главное сабр, тоқат кардан. иншолло оҳиста оҳиста ҳамаш мешава. яку як бора дома намесозӣ, ай фундамент сар мекунӣ. фундаменти кори мо ин сабру тоқати мо, ай сабр ки кардем аз ғура ҳавло мегардад. анам хел
با شما بودم رجب و سیده و رجب و مهیره. بیزنس ما سیمینی بیزنس های کوشش کنین شما رو هم بیزنستون اویلوی سر کنین، همراهی اپا و خواراتون سر کنین، باز هم بیزنس شوق‌آورتر و بگیم زورتر میگرده. تا دیدار، خداوند همتون نگهبان باشه. خیر.